Беҳрӯз Муртазоев садоиштаки худро баланд кард ва футболбозони дастаи мизбон аз маркази майдон бозиро шурӯъ карданд. Куктош имрӯз бо пиронҳои ранги сафед ҳунарнамоӣ карда истодааст ва даста бо таркиби зайл бозиро шурӯъ кард. Дар авзанаи гузариш ба дастаи Куктош пайваст шуд. Расулов ва партоби ту ба сӯю чӣ гуна имконият ба вуҷуд меояд. Хуҷанд дар чанд дақиқаи охир ҳангоми ташкил кардани ҳуҷумҳо ба мушкилӣ рӯбарӯ шудааст ва ин дафъа онҳо шояд ба муваффақият расанд. Чӣ гуна фурсат ва гол! Бисёр як ҳуҷуми барқосои футболбозони дастаи Хуҷанд. Ҳамон чизе ки болотар гуфтем, онҳо чунин тавр ҳуҷум кард. Партоби туп ба канор. Инҷо Дилшод Бозоров хеле ҳам хуб тупро қабул кард ва пай бурд ки аз канор ҳам дастааш ба дохили ҷаримагоҳ омада истодааст ва дурусту бехато ба пои ӯ тупро равон кард. Тоиран дар навбати худ Далер Ёдгоров бояд тезтар ҳаракат кунанд, чаро ки дақиқаи 2 илова кардаи довари марказ акнун ба хотимаи худ расид. Чанд сонияи дигар албатта Беҳрӯз Муртазоев интизор мешавад. Ҳикматулло Расулов партоби ту ба сӯи ӯ чӣ гуна имконият ва мо шоҳиди зарба нашудем. Акнун бо ҳамин садои уштаки довари марказ баланд мешавад. дар ҳам барҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд касе пайдо нашуд ки зарба занад дар ин вазъият. Одилов боз як партоби ту ба сӯи ӯ ва чӣ гуна имконият ҳисоб баробар мешавад акнун. ҳамон тавре ки шумо дидед бинандагони арҷманд, Мбеке тавонист дар ин лаҳза фурсати бисёр бозӣ ҷолибу диданиро бо иштироки ин ду даста хоҳем дид. Партоби ту ба дохили ҷаримагоҳ ва баъдан ҳамон тавре ки мебинед аввалин шута ба туп Мбеке мерасад. Афтиш футболбоз дар дохили ҷаримагоҳ ва чӣ таъин мекунад довари марказ? Пеналти? бале, қоида вайронкуниро инҷо ба эътибор гирифт довари марказ Беҳрӯз Муртазоев ва ӯ ишора карда истодааст ба нуқтаи иҷрои зарбаи 11 метра. Биёед бубинем. Ойбек Абдуғафоров дар ин лаҳза ҳангоми мубориза бо футболбози ҳариф мавқеиятро аз даст дод. Дақиқан маълум буд ки Абдуғафоров иштибоҳ карда дар ин ҳолат ва баъдан аз пироҳани ҳариф каме кашид. Албатта қаблан таҷрибаи бозӣ дар Хуҷандро дошт. Зарбаи ӯ ва бе ягон шонс ба дарвозабони ҳариф. Ҳисоб 1-2 мешавад. Бинандагони арҷманд ва бубинед он қадар зиёд бо хурсандӣ таҷлил накарда истодааст ин голи худро. Пеналти задаи ӯ ва бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф. Муҳаммад Шариф ба задани гол муваффақ мешавад. хотима ёфт ва Хуҷанд акнун баъд аз ин бохт мавқеаш дар зинаи дуюм албатта нигоҳ дошта мешавад. Аммо ҳоло тақдири нишонҳои нуқра ва биринҷии мусобиқа норӯшан боқӣ мемонад. Мубориза албатта идома дорад ва Куктош баъд аз пирӯзӣ бисёр муҳим дар ин давр бар муқобили Хуҷанд ман фикр мекунам боз талош мекунад дар даврҳои баъдӣ барои ба даст овардани зинаи севюми ҷадвали мусобиқа ва агар ҳатто имконият шавад барои ҷои дуюм ҳам.